барони ки ты рэперисти, барои худат рэперисти. Лишнаматра не гуш мекунам, не мешносмуд, не медонумуд. Не ягон байта зиёд кардам. Не ягон сурута медонум. Ма ҳамҷа хондум, хестам, рафтам. Ту маданам меёкадасти ки мехонен, мехезен, мерен. Ту мара бахил мегӯй. Причём здесь Абдурозиқ? Тар чишди аро ҳамо Абдурозиқ шидиё. Бо чи Абдурозиқа пеши рӯ меёрӣ? Баъд ты эстрадада кордор наша, эстрадара ҳарчи нагӯ. Фаҳмидӣ? Ту намо ҷои ботлоқ ихтай ку, намо ҷои репи хидадан ботлоқ ихта кофта бишӣ. Фаҳмидӣ? Дароне эстрада надоро. Тура дароне эстрадада ҳеҷ ка ҷо накардаи, ҷои ту ҷои эстрадам ҷои ту нестай. Фаҳмидӣ? Ана ба гап зан майли? 4 қатра вискира хӯрда наметавонӣ, мезанӣ маст мешавӣ, баъд гнат кунӣ намедурӯи вақте ки мо хестем рафтем. Гнат